Хушхабар, акнун барои кам кардани рехтани мӯи сар ва ё ин ки мехоҳед мӯи сар бароред ва ё ин ки мехоҳед риши худро ғавз кунед ва ё ин ки шумо сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки ягон бемории дигари пӯсти бадан доред ё ин ки мехоҳед қади худро баланд кунед ва ё ин ки шумо хароб ҳастед, мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, пас ин мушкилиҳо раъи ҳалли худро ёфтанд. Бо маҳсулотҳои Софт Савдо барои харидорӣ кардан ба рақамҳои дар экран буда метавонед муроҷиат кунед ва аз номи канали 221 сум метавонед муроҷиат кунед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Салом тамошобинони муҳтарам, ин барномаи Rap News аст аз канали Rap Portal ва ман бо шумо Ҳусниддин. Хабара сар мекунем ай BIG. BIG Звера хар гуфт. Барои чӣ? Барое ки Звер комментаторода дис зад. Звер як хар будай, ку ман худма хар мегуфтам. Просто будро охирон клипша нигоҳ кун ва одамое ки маро ҳақорат мекунен, ҳамата хуб кардагай, ҳақоратҳои безеб кардагай. Бинем ҳичи нашида, просто тозаи бадай лампочка задестай да сарат. Баъд аз чанд муддати хомӯшӣ 0 грамм клипи нави хича, клипи беҳтаринша пешкаши мухлисош кард. Медурем тамошо мекунем дар канали 0 грамм лайв. Шурик МС чанд кас да дис тайёр кардестай ва камтаракша мемонем, мо хид накардем рости гап ки ӯ ки тааллуқ дорад, кира намёк додестай ё прямо ки да дис задестай. Ва дар комментария нависем ки суханҳои Шурик МС барои кия? Кеш, как всегда, ҳамо овози тенҷ ва ҳамо сурудҳои беҳтарин. Бо ҳамроҳии ҷамъик як трекчаи мошини тайёр кардестам ва скоро пешкаши мухлисошон мегардонанд. Муваффақият шумо да бачако. Чота бо даъвои Душанбе да Манталиано Форидай ва ай омадагиша ки клип ровардеста ва ина бо як клипи навбатии дига интизор мешавам макаса. Номи трек «Для тебя». Ба гуфти Макс, блогерро алкашанд ва репероро ҳар гап мегӯянд. Не, додарҷон, мо алкаш нестем, мо шуморо ҳар гап намегӯем. Дазл канали навша кушод ва мотиватсияш ай рӯи миллион рафтесай. Бо ҳар рӯз клипҳои наву трекҳои нав қатъи каналша пеш бурдесай. Бачаҳо, ҳама каса медонем, подписатсия мекунем, дастгирӣ мекунем, брата. Хабари навбатии барномаи мо чиста барои бачаҳакҳои ғариб. Батл рӯбарӯ ин Москов. Ҳама участникоша уже ёфт, ҳама тайёранд ва 1 июл соати 15:00 батл сар мешавад, батли беҳтарин мешавад. Дер намонем. Ҳарчи наген лирикора. Айвик ва Макс дар М5 дис заданд. Лекин М5 вақти ответӣ надорад, барое ки ҳар рӯз қариб ки клипи нав бировардестай. Ина бо як клипчаи мошини дига ай тарафи М5 барои бачаҳакое ки рақсу бозиро дӯст медоранд, яъне клипаш клубнякай ва ҳама каса барои М5 бурбориҳо хонем. Шон МС-ра кентош кидат карданд. Вақте проблема да ғалтиди, он кас дастгириш накард. Ин роликай бародаро дорем тамошо кунем. Бояд треки ошиқии дига ай тарафи шикорчӣ пешниҳоди мухлисош мешавад бо клипаш. Клипша метавонед дар каналаш дурем подписатсия кунед, интизор шавем ва тамошош кунед. Ира мо намедонем ранги Стёпа бигем ё ки ранги Ленд, ё ки худаш ҳамихе боша. Пробежка да гап нестай, скал. Пешравӣ хонем. Далершо ай полуфинали батли Қурғон грехта Душанбе омада хича чемпион эълон кард. Реймана блогери бадмедидагиш садои умед будай. Махач МС дар Россия режиссёрӣ кардеса ва удаи кораш хуб ромадеса. Самандар мара нигоҳ бор, Самандар. Вақте ҳам бозӣ мекунӣ, сусу мезанӣ, кам-кам халқи шуқ чоқ буги сусу. Баъди клип фақат дар сари ман як чӣ мебиёд. Ай кор бефара шидам, ай кор бефара. Ай кор бефара шидам, ай кор бефара. Ай кор, ай кор, ай кор. Яъне профессор М бо ҳамроҳии Симпо як клипи беҳтариншона бо номи «Карантин» пешниҳоди мухлисошон карданд. Медурем тамошо мекунем дар каналҳои ҳарчон ҳастай ва ногуфта намонад ки клипа ма съёмка кардагим, кора баҳотием. Шинос шидам қати торта нако, курпашава таракану мара меган ако. Тамошобинони муҳтарам, ин буд барномаи имрӯзаи мо. Барои 20 сомонӣ кор кардан дар рақамҳои зери видео буда занг занед, ба шумо мефаҳмонанд, ки чӣ бояд кард. Хайр, то барномаҳои оянда.